ассалому алайкум тамошобинони азиз, хуш омадем ба влоги имрӯзаи мо. Инҷа мақати кӯдако додарам рафтестан пули света споридан. Хеле пеш буд документҳоро падават кардаг будам ва ё мебинанд. Ана баъд адобри мекунанд барои гузарондан подключение, возможности ҳамон подключат карданашон мебинанд, ҳамаша проверка мекунанд. баъд файро дод мекунанд ки биё пула биспор. баъди 30 рӯзи корӣ баъд оварда света мегузаронанд. اینجا در رفتیم پلش سپردنی. شوهرم در استرویکا بودن، قطعی اوستا کار کردستن. هم دو در مفرد کردم که اومده برن. این بچه ما را بینین خو نکدگی بود. در ماشین شیشتیم که خوش بردسته. خلیگان بینین. حاضر رفته سپرده میبیم انشالله. Это же ты сейчас новый футбол. Это будет сейчас. Пошлите, идемте домой. Акмер кардем, кабак нарафти пешакат. А? Рафтим. Чоко. Намере хуна. тамошобинони азиз, коромро буд карда омадем. кӯдако хона надоромадан, плашаткашон бурдам бозӣ кардан, булочкашон гирифтам ҳамонҷа хӯрдан, хеле бозӣ кардан. баъд хона омадем харид карда. инҷа чизе ки барои хонаро дар кор буд харидам, ай магазини магнит. кӯдакода чипс гирифтам, хай банана, ҳамин шоколаду чизое ки ҳар рӯз дар кор мешава. баъд ба наздикии тоҷикистон раҳ гиём. то рафтан ман савғоти сабират мекунам. дидам шоколаду да аксия рафтеста 29 рубли 100 граммаш. 3-4 намуд вай гирифтам, шоколад гирифтам. албо иншаллоҳ гирифтан мегирам то рафтанма. шукрона аллоҳ ки хешта бордоракем, ҳамамон да як ҷоем. маравам ки то омаданма меҳмон омада рафтан мегира. намедонам ки ҳозир ман чанд қайна мерам, чанд вақта мерам. да плано бисёр чизаю. хай бо маълум мешава иншаллоҳ ки бо равем зиндагӣ кунем камтар. бо маълум мешава. аввал рост душанбе мерам, душанбеда кор дорам камтар. баъд худо хоҳад хуҷанд. инҷа кӯдакода хай печени гирифтаму ҳам чизе ки дар кор мешава ҳар рӯз. ҳами сметанаву мевагиву кам ай кадомеш ки тамом шид фуромада айтаги дом мегирам. айнаи шоколадо гирифтам бо ҳархела. маззашон намедонам, бисёриашона гирифтагӣ нестам. хай ҳархела гирифтам. инам хеле тамошобинони азиз, тоҷикистон ма 8 числа рафтанӣ будам. билет гирифта будем. абдуллоҷонам маззаш нашид, рафтанам атминӣ чид. бо 16 мерам гуфтам. 16 мерам гуфтам. бо рафтанам нашид. ахир 23 мода ҳозир билет гирифтагием ака. 23 да худо хоҳад иншааллоҳ тоҷикистон мерам. иҷада барои бегаҳа мантӯи кадугӣ кардам. ними каду мондагӣ буд. халдиникда вайрон нашава гуфта мантӯи кадугӣ кардам. кӯдакорам чӣ қадр нағз мебинанд. шавҳарам ифторда ҳар бегаҳ мачидаям. ами худам любители кадуям. кӯдаком кати ам хел мантӯи хушро омад. ҳозир кӯдакати шишта хӯроки шом мехӯрем. инам хел то охири навро бо мо бошед тамошобинони азиз. инҷа мо райони туглиндаем. сертификат гирифтагӣ будем. сеюм кӯдакда сертификата обнадеждикни омадем. барки вай 3 сол срок дора. 141 000 метиян амин Северловской областда барои сеюм кӯдак. уже қариб срокш буд шудеста. амро ҳозир медорам мепарсам. 107 кабинет. кӯчи меган чӣ обнадеждит мекунан. нозия кӯдако ҳамаро овардем. дадаш наунҷа так плашатка қати вай дадаш бозӣ дора буд. май нозира гирифтам даромадам озику очират дашидам. даромада парсам. инҷа ремонт кардиям, шур кардиям, красок кардиям намаҷора. тамошобинони азиз, иҷа мо хонамон рафтестем. хонаимон ки дар деревни Ядришниковай, Тугулимский район, деревни Ядришниковай. инаи хона деревни дай на самом деле. авай хона замине ки ман гирифтагим хона бароштестам вай шаҳр дай. вай шаҳри Тюмень дай. просто ҳамун дачини посёлок дай. ҷои дачаҳо дай. ай шаҳр 9 километр ай 10 минут дуруни шаҳрда мерасида. 10 минут гӯем да. 10 минут мошин кати дуруни шаҳрда мерасид. даже ма
пиёдаем рафтагим пеш давҷа мо дача доштем. Унҷа ман хеле зиндагӣ кардагӣ муҷаррама медонам. Дачамона баъд фурӯхтем. Анами хеле духтаро ядгонам да фурӯхтем бо нимаш ҳеварам дай ҳозӣ. Унҷа ваё зиндагӣ мекунанд. Ҳевармам хона кардагиай. Ана дугонамам зиндагӣ мекунад. Ваё да якум кӯчаян. Да якум кӯча бо як замини дига он якум замине ки гирифтагием да якум кӯча ҳай. Ана ин замине ки ҳозир хона сохтасем инаш да шашум кӯчаи духтаро. Иншаллоҳ ҳоли хона тайёр шава беҳад хонаи нағз мешава. Вай хона ҳоли непонят наҳай. Ҳоли хона просто девораш парштагия кришаша амун ваё шасте утеплита ҳоли ранг борш кунем хушруш кунем ҳамаша. Бо видео кардан мепартомтон. Чиқа хонаи нағз мешава. Каркас нидом бисёри ҳамин домои Россия каркас диан охи тахта кати мешаванд. Тахта кати бардошта мешаванд. Мо аки хонаро тез тайёр шава гузарем гуфтем. Ҳамин вай кати семблок кати агар мебароштем долго тайёр мешид. Мо гуфтем тез тайёр мешава ки хай тез барф зад тез хунукӣ омад успед накардем. Ин эҷа сари кушада магазин аст. Магазин дромадам домашний вай қаймоқ қабамазай қаймоқош. Куда кекси вай гирифтем. Короче ин кекси зибамаза барои хӯрдан. Хона рафтем як уборкача кардем. Инҷа администратсия. Так, уборка кардем камтар дуруни хонаро рафтам тоза кардам. Пешай рафтан. Аки хона мерем. Як там қаймоқ домашний, як флеш. Анамин контейнерчаш. 175 рубл. Неки чиқа бамазай. Агар гифтаги бошен ягон бор. Ғавсайда ранги маска ҳай. Ғавсиш ранги маска ҳай, неки мазаш ҳай, мазаи қаймоқ ҳай. Магазинда намеёбияи. Фақат ами қишлоқ биём, ман ҳамин мегирам. Biraz acaba bir şey fida. Da ili sadis buluşku eti badam. Abu çakho vay bacha joniyacha. Куда корами рах брори дорогиш намешава. Мама. А? Хорошо, я тебе дам сейчас. Инш крем катия. Маназир. Вкусно? Иклери. Иклери, тарши дурнош вай крем дора. Духтаро, инҷа барои бега пирашки кардистам. Пирашки мара бинен чӣ хеле омад. Ин пешпухтагиам бинен чӣ хеле молоимат хушро омад. Инёра якум пухтам. Чӣ хеле молоимат хушро омад. Инҷа бо як галас вода дорам. Оба балкон дамодам хона как шава буда. Ҳамаша мепазам. Салому алейкум духтаро. Имрӯз ма центральный рынок омадам. Инҷа да магазинҳои мусулмански бисёр неки ин магазин беҳад мада маъқул шид нарх навош доступный гӯем. Ин ами киртар диден чӣ хушроакай. 2,5 мазора нархаш. Ана ин сатро. Ҳар намуд сатро ҳастай, подхиҷабнико ҳастай. Кадоме ки ҳастай ами вайда. Тюменда зиндагӣ мекунад. Биёин. Ина номераш. 7 этажай. 3 этаж да? 7 этажай, ина номераш, номер павильонаш. Дронда бо ҳастай. Ҳамаш киртои дарозан. Дойка надора. Ина ҳамаш киртои дарозан. Чеченка продаёт, короче, здесь. Ой, отойди, Абдулло. Ина некоторые мада маъқул шид чиқа. Свету бежевира нағз мебинам. Ина. Ман худамда уже гирифтам. Ина датане худша намекирда. Чиқа хуш шуд. Барои тобистон ина чанд намуд аст инҷа. Хулоса гап биёин, маъқултон мешава. Инҷа платья, платочки. Ана ин резинкаҳо чанд намуд на барои сар. Абдул не трогай.
Yine iki tarafı bilinç kakışır. Nere maqulun işte. Ne? Ha. Ne kardigan. В общем, някакъв шо. Нарядни. Абдулло. А не еш шубине. Макар той нарядни кофта гашта мне, а маш деньже быдай. Чан мамут. На еще нже. Хай, биоин хтон бинем бо. Джой намозу хастай. Ама чи хаст. Абдулло кати омадем. Абдулло? Что там? Не, павильон. Я туда не иди. Надир, нельзя туда. Иди к второму берем ромадем. Бад намузи аср. Ягом саат куда кора. Бози дорно монда шаван. Бад хона рафта. Ай хафой. Хроки бегам мешем иншаллах. Надир! Тез бейся. پایانی پلاساتکا اومدیم. بیا کانساش نمیگه ایده نمیگه اوست دیگه دوموی چست نیان های طرف چه хочешь? Иди обратно вернись, хорошо? Иди туда, обратно вернись. Инеджа площадка детский барои кудакои майда набинед майда домикчаҳо ҳамааш на паркош ҳамаш майда инҷа ҷои футболай як ҳавдудар бир рафтан ина духтаро исни домо инҷа охири ҳамин домо ис рафтагии холӣ усда баъд бо домои паста чорэтажон баъди прогулка кудакода мороженое гирифтам атанозирҷона атанозия ин мороженое беҳад бамаза я 120 рублей бафикам здесь тебя Она из чипс мехра, ха? Она майдахат, фақат чипс мехра. Тут воду установили. И ходишь так зубной щетка грифта. Мороженое не будешь? Мороженое хочу. Подожди, я тебя открою сейчас. Вот сюда вот так положи. А мне хапать, мама. Ну, конечно, я буду хапать, я буду. О, Ира мехра мега, не гашкни. А ну, дир? Эй, ты мороженое мехри? А мороженое хочет. اینجا دخترمون قطعی عبدالله آمدیم پدیاتر ساعتی 10:40 запись داریم عبدالله справка باید گیریم поликлиникой 17 دهیم عبدالله یه خشی چیز نگاه کرد که لیاده جای بزرگ داره عبدالله چی بوده است؟ هی عبدالله عبدالله چی بوده است؟ توشتی ها
духтаро, и ҳаворо бинед, и ҳаво чӣ менабинед? Субҳаналлоҳ. 13 апрела. Ҳам ҳаво гарми хушрӯштагӣ буд. Уже ман та 6 апрел гаштеста будам. И барфа бинед. Ай-я. Даже камера не передает, как страшно. У меня барф. Эй, худое. Матанук пуштам, рем ях кардештам. Даже палтон махкам накардам. Ма я бор дига барф, бура барф бухрам гуфтагидам, на. Барф бори дахилаш. Ай, хунки бинем. Барф бинем. Ай-яй-яй-яй. Барф бинем. Магазин рафтам. Вкусняшки гирифтам. Барои роған рафтам. Хай куда-куда чайда. Печенье шоколад гирифтам. Распаковка чек духтаро. Дай декада магазин рафтам, каханак магазин дуб навдам, таги домда. Магазин наздиктари да тромадам, як роған гирифтам. Ами краба меган ҳаромай. Краб ҳаром нест духтаро, ин мори продукта. Агари ҳароме буд, шавҳар мареро харидан да намемонд. Иҷозат намедод, худаш шавҳар фақат ҳам мехӯрад. Краб ҳаром нест. Мишка бар мебаред ба худ. Я тайм об гирифтам. Много сетай. 1, 2, 3, 4, 5. Ты не знаешь. Молоко гирифтам. 1, 2, 3, 4, Печенье. 5. Айнам вафли. Печенье. Так, мороженое. Десять. Сникерс. 10 действительно нужно. Это Alpengurt. Так, А вот он. Марс. Мама. Тихо. Так, хрумда. А вот он. Милка гирифтам мороженое. Ами ханакида. Это Инёда дутайми бадузуна. мороженое вафли. Тамом. Я тебе шоколад. Эмбер. Покупка имзаи мо. Мама, давай сюда. Иди руки мой, я тебе дам. 3. тамошобинони азиз, ина проекти хонаи мо 10 ба 10 иншоалло ки тайёр шава, айдам хушрӯ мешава. Дута трезаи пеш дора, дутаи дига барда. Дута и барда, дута и барда дора. Сета спальняй, якта кухняй, ванна, ҳоҷатхона дурудай, калидораш 2 метрай, паҳмиш 2 метрай, дар рӯзи хушрӯай. Ҳама условия дурунда мешава. Зимистон, тобистон зиндагӣ кардан мешава. Тёпли пол, батарея, ҳамаш мешава. Термос, оби гарму хунук. Иншоалло бод тайёр шава, видео кардан нишонтон медиҳам. ҳамқайки берни шаймо сафед мешава. Баъд бурчаткаҳои ҳавлирам дигар ранг мешава. Ин рангҳо мада маъқул нестанд. Атак проекти хона ина михал мешава. Верандашам калонтар мешава аймо иншоалло. тамошобинони азиз, мегзарем ба қисми комментариҳо. комментариҳои беҳтаринтон дар раҳмат, барои дуоҳои беҳтаринтон, барои табрикоттон. шумо беҳтарин инсон ҳастем ки барои хушбахтии як кас, барои пешравии як кас хурсанд мешавен ва комментариҳои нағз менависен. албатта будам бо комментариҳои негативӣ, он нафароне ки гапҳои ноҷом мезананд. фақат дар ин моҳи бузург дуо мекунам ки худованд ҳидоят кунад хеле банда боша. ана барои чӣ ман дар видеои пештарак гуфтам ки хонаро ман ба меҳнати хидм кардагим, яъне ба пули хидм хонаро бароштагиём, барои ки занҳои тоҷик бовар кунанд, донанд, фаҳманд ки дар ин компания беҳтарини мо ҳамақа имконият аст. агар ки ман кор намекардам, мумкин баъди 5 сол, мумкин баъди 10 сол ман соҳиби хона мешидам. эконом карда, оликои шавҳарма ҷамъ карда мумкин мегирифтем. не ки вақте ки худованд мада ҳамақа имконият додай, барои чӣ ман истифода набарам ҳамақа имконията? барои чӣ ман дар бари шавҳарам наистам? барои чӣ ман ёрдамаш накунам? шавҳари ман кор мекунад барои хӯрдани мо, барои пӯшидани мо. падар модар дора, бо расходи зиндагиро мебарад шавҳари ман. Ман кор кардам, ина соҳиби хона шидем.
ҳама расходи хона ба пули кори худам шидагиай. кадоме ки кор кардан мехоҳад, меҳнат кардан мехоҳад, дар компанияи Фабелик муваффақ шидан мехоҳад, хона хара мехоҳад, мошин хара, мехоҳад орзуҳои дилша бароварда кунад, дар WhatsApp ман нависен, ман фақат қати занҳо кор мекунам. корастҳо да карда оди карда мефаҳмонам, ёрдам мекунам, чени зур ҳастам ки шумо ба қулҳои баланд расен, муваффақ шавен.